Хуб, бародарони азиз, аввал мо мошина мебардорем, ки барои мо осон шава кор кардан камтар. Баъд мо якум капоти мошина ӯй мекунем. Баъд пеш аз ягон сима бридан мо чӣ кор мекунем? Медонем, ки BMW бисёр электрикаш безеби бадай. Аз сабаби чи безеб, ки як сима бриди, дигар мумкин ягон системаш кор накунад. Хуб, бародаро, мо мошинмона бурдестем. Мошини мо гуфтем 84133 мошинай ва дар ҳамин ауксион, чӣ хеле ки шумо дидестем, 140 000 мошин дар як рӯз савдо мешавад. 140 000 мошин ва ҳар як мошин тақрибан 5 секунд намекашад савдош. Аввалан салом мегӯем бар ҳамаи он бародароне, ки айни ҳол моро тамошо доранд. Рӯзатон ба хайру шодӣ бошад ва хуш омадем ба канали Автолайф. Бо шумо ва дар хизмати шумо ҳастам ман, Суҳроб. Бародаро, чӣ хеле ки мо аз Япония як видео кардагӣ будем ва дидем, ки дастгирӣ аз тарафи шумо бисёр шуд ва ҳар як комментаре, ки шумо нависондагӣ будем ва мо хондем, ва мо ҳам ба шумо ваъда додем ва гуфтем, ки дар як ҳафта як видео аз Япония мо барои шуморо пешкаш мегардонем. Ва имрӯза наворда як видеои хуб омода кардем, ки боварӣ дорем, ки барои шуморо маъқул мешавад. Ва он бародаре, ки дар Япония аст, бародармон Муслим, ана чӣ хел мераванд, аз ауксиони Япония мошиноро мехаранд. Ва аҷибаш дар он аст, ки дар ҳамин видеои ҳаст, худтон мебинед, 13-14 ҳазор мошин, яъне ки дар 10-15 минут савдо мешавад. Имрӯз барои шуморо як навори хуб омода кардаем. Наворро то охира тамошо кунен, албатта ки дастгириро фаромӯш накунен. Ва мо ҳам кӯшиш мекунем, ки барномаҳои ва нав ва ҷолиб ва барои шумо як чизи фоидаовар пешкаш бигардонем. Ва шумо метавонед, бародаро, ки запчастҳои даркоритонро аз Япония заказ кунен ва ҳамин бародар ба шуморо бо нархи арзон, яъне ки равон мекунад. Номеро дар рӯи экран ҳастай. Маълумоти бештара бо аз худи ҳамин бародар метавонем, ки пурсон шавем. Ва наворро тамошо мекунем, лайкҳоро дареғ надорен ва наворро ба дӯстонатон поделиться кунен. Ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Бози яке аз ауксионҳои Япония TAA Токио омадем. Як мошин мегирем, мебарем ҳаминҷа, харидагием. Не, коғазаш, коғаза мети, мошина метана. Ина мошинҳоам хеле бор мекунанд мардум. Чорта, панҷта. Инаи траки мо ай запчаст ай компанияҳои японский рафтем, харидем. Бози ӯ мошинмона ҳай када насиб боша мебарем. Ина мардум як хелеш овардестай, як хелеш бурдестай мошинро. Auction Токио ном дора. Инами ҳамаш парковкай. Дина ай завод овардагиша. Любой маркаи мошин ҳаст. Хуб, бародаро, мо мошинмона бурдестем. Мошини мо гуфтем 84133 мошинай ва дар ҳамин ауксион, чӣ хеле ки шумо дидестем, 140 000 мошин дар як рӯз савдо мешавад. 140 000 мошин ва ҳар як мошин тақрибан 5 секунд намекашад савдош. Систар мерем, мебинем мошинои спешал класс. Хуб, бародаро, ҳамон мошине, ки Avensis 84133 мошин, ин ҳамин ҳамон мошин аст ва ин ҳами майда мекунем на запчаст барои Тоҷикистон. Марҳамат. Дар шабӣ наметовад рунаш. Хуб, Toyota Avensis. Хуб, бародарони азиз, аввал мо мошина мебардорем, ки барои мо осон шава кор кардан камтар. Баъд мо якум капоти мошина ҳувӣ мекунем. Баъд пеш аз ягон сима бридан мо чӣ кор мекунем? Медонем, ки BMW бисёр электрикаш безеби бадай. Аз сабаби чи безеб? Ки як сима бриди, дигар мумкин ягон системаш кор накунад. Ба ҳамин хотир аввал сиденьёро ҳуй мекунем, ки ҳаракат кунанд ба пеши қафо. Агар ки сиденьёро ҳуй накунем, баъд сиденьё кор накунанд, кушодашон намешавад, мушкил мешавад. Хуб, қафоро ихе ҳуй мекунем. Автолайф рафтем. Ина, бачакҳои азизон, мотори чору чора фуровардем. Мотор қати коробкаш сбор. Е46 купе 330, объем С, мотор бози кор кардестай. Мотор 44 ҳазор километр фақат гаштагия. Мошин барои racing будагия. Ина аҳволи Е46 купе майдаш кардем. Мотор пачка, мотор ина Е46 купе. Ассалому алайкум, бародарони азиз. Ҳозир мо дохили туннеле мешем, ки 9,5 километр ҳаст ва ин туннел дуруни баҳр меравад. Ба дуруни баҳр 9,5 километр ҷопониҳо роҳ кардагӣ ҳастанд, ки ин ду шаҳрра бо ҳам пайванд мекунанд. Ҳозир ҳаминҷо аст ва бо ҳамин роҳ мо ба сӯи ауксион рафта истодаем. Мошине ки харидем, ҳамура мебиёрем. Дохили ҳамунҷа шудест. Дохили ҳамон туннели 9.5 километра ки бо номи Аквалайн дар Ҷопон маъруф аст. Ва агар шумо мехоҳед дар бораи ин Аквалайн туннел маълумот пайдо кунед, ба мо бинависед, мо як барномачае барои шумо пешкаш мекунем дар бораи ҳамин Аквалайн. Бози мо дар даруни баҳр, дар таги баҳр қарор дорем. Дар болои ҳамин туннеле ки мо рафтаистем, киштиҳое ки контейнерҳоро, вагонҳоро мебаранд, мумкин дар як киштӣ 2-3 ҳазор, 4 ҳазор контейнерҳо ба болои ҳамин мегзаранд. Ва и вақте ки аз ҳамин туннел берун мешавад, се роҳ мешавад. Як роҳаш вақте ки рост мерад, шаҳри Кавасаки, ва дигар роҳаш шаҳри Токио, ва сеюмин роҳаш шаҳри Йокохама. Агар мебинем инҷа, хуб, агар шумо рост мерен, Тойота ки рафт, инҷа шаҳри Кавасаки мерава, ва ин тараф ду роҳи дига Токио ва Йокохама. Ва мо мерем ба шаҳри Токио. Дасти рост Токио мешава ва дасти чап Йокохама. Ва инҷа ки аст роҳҳо, бози мо дар роҳҳои пулакӣ қарор дорем ва ин роҳҳо роҳҳои хайвей ном доранд. Вақте ки сумта аз карта дози як садои биромад мегирад ва ин шлагбаум боз мешавад. Ҳама чиз ба тариқи автоматикӣ. Ва касоне ки надоранд метавонанд ки пардохт бикунанд ва бигзаранд бираванд. Хуб, инҷа дохили чӣ аст? Аз ҳаминҷа роҳи Токио сар мешавад. Ва хулоса хитон бародаро дидем навора ва мо бо ҳамроҳ акай Муслим маслиҳат кардем ва аз ин ҳафта насиб кардагӣ бошад видеора бо качествои хубтар барои шуморо пешкаш мегардонем. Ва ман дар ҳамин ҷа 3-4 мошина мемонам, Мерседес, БМВ, ва аз ҳамино шумо бародаро бигӯед ки кадомша ҳамин бародармон тарзи бриданша ва чӣ хел запчас мекунанд мошина видео кунад. Ин барои мо муҳим аст ва албатта ки дар комментария бинависонед. Ва бародаро наворҳои нави моро интизор бошед ва дастгирра фақат фаромӯш накунед ва ман насиб кардагӣ бошад бо як ду барномаи дигара ба ҳамин қариби ай Тоҷикистон барои шуморо пешкаш мегардонам. Кори кардан дар коре ки барои қадар подписчика як чизи хуб ва чизҳои аҷоиб кардан дар коре ҳам барои шумо як чизи фоидаовар бошад. Хулоса бародаро дастгирӣ мекунем ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. Агар ба шумо бародаро запчас дар кор бошад, марамат номерои магазини акаи Муслим дар Душанбе магазин дорад. Метавонед ки аз магазини ҳамин бародар ай номи канали Автолайф занг бизанед. Албатта ки арзон мекунанд ва бо барои шуморо бештар маълумот метиҳанд. То видеоҳои оянда Худованди меҳрабон нигаҳбонатон бошад. Саломат ва зинда бошед.